воқеан як паланги тезпо ва қудратманд агар бо 1000 километр суръат ҳам бидавад, боз ҳам наметавонад парвоз кунад. аммо як гунҷишки кӯчак бо камтарин суръат ҳам парвоз мекунад. зеро барои парвоз ниёз ба бол дорад, на суръат ва ё қудрат. боли парвози мо инсонҳо зеҳнамон аст. муваффақият ҳеҷ рабте ба ҷисм, зебоӣ, ҷинсият, қудрат ва сину сол надорад. дарсади муваффақияти инсонҳо вобаста ба дарсади истифода аз қудрати зеҳнашон аст. ба қавли мавлоно ки мегӯяд раҳи осмон дарун аст, пари ишқро биҷунбон. пари ишқ чун қавӣ шуд, ғами нардбон намонд.